мегузарем ба машқи 191 ва дар ин ҷо бошад агар дар як бино 1140 нафар зиндагӣ мекунанд, дар бинои дигар 1/2 сокинони бинои якум зиндагӣ мекунанд. Дар ду бино ҳамагӣ чанд нафар истиқомат дорад? Дар бинои якум бошад агар чанд кас зиндагӣ мекунад? 1140 нафар. Ин дар бинои якум мешавад ва дар бинои дуюм бошад агар ҳамин рақам, яъне ки 1140 тақсими 2 мешавад. Ин мешавад дар бинои дуюм. Барои ки 1/2 ҳисса ҳастанд ва ҳамагӣ бошад агар мо чӣ кор мекунем? 1140-ро ҷамъи 570 мекунем. Ва агар инро ҷамъ кардем чанд мешавад? 1710 мешавад. Ва мо ҷавоби Б-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Хуб, ба ин мегузарем ва мегузарем ба машқи 192. Дар мактаби якум 900 хонанда ва дар мактаби дуюм 4/5 ҳиссаи хонандагони мактаби якум таҳсил мекунанд. Дар ду мактаб ҳамагӣ чанд хонанда мехонанд? Дар мактаби якум бошад агар 900 хонанда ҳаст ва ин дар мактаби якум ва дар мактаби дуюм бошад агар 4/5 ҳисса, яъне ки 4/5 ҳиссаи хонандагон мехонанд. Ва инро мо чӣ кор мекунем? Зарби 900 мекунем. Дар инро мо зарби 900 кардем, тақсим мекунем бо 5. Ин чандтага мерасад? 7 мешавад. 720 хонанда. 720 хонанда мешавад ва нагоҳ мо бояд чӣ кор кунем? Ҳамагии 900 ҷамъи 720 ва ин мешавад 1620 хонанда. Ва ҷавоби А-ро дар ин ҷо мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 193 ва мебинем ки дар ин ҷо дода шудааст. Агар дар мактаби якум 1160 хонанда ва дар мактаби дуюм 4/5 ҳиссаи хонандагони мактаби якум таҳсил кунанд, дар мактаби дуюм чанд хонанда мехонанд? Яъне ки машқҳо на он қадар душвор мебошанд. Ва дар мактаби якум 1160 бошад агар мо чӣ кор мекунем? Мисли машқи пештара инро зарби 1160 мекунем. Ва агар тақсим кардем чанд мемонад? Хуб, калькулятора мегирем, тақсим мекунем. 4 зарби 1160 мешавад. Да, тақсими 5. Ва ҷавоб 928 мебошад. Ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 194. Дода шудааст ки агар Анвар 2511 сомони даромад ба даст овард, ки ин 3/4 ҳиссаи миқдори пулҳои ба нақша гирифтаашро ташкил дод, Анвар чанд сомони даромадро ба нақша гирифта буд? Яъне ки боз мо чӣ кор мекунем? Аввал бояд мо ин фаҳмем ки 2511 чӣ аст? Сомони ин ҳаст 3/4 чори маблағи нақша. Маблағи нақша. Ва дар ин ҷо мо бояд чӣ кор кунем? 2511 тақсим мешавад ба 3. Баъдан зарби чӣ кор мекунем? 4 мекунем. Яъне ки агар ёбем чанд миқдор мешавад, бояд мо аввал тақсими 3 кунем, баъд зарби 4. Боз калькуляторро гирифта агар ҳисоб кунед, ин мешавад 3348. Ва ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 195. Бо қолин 24 метр квадрат фаршро пӯшонданд, ки 3/3 ҳиссаи масоҳати умумии фаршро ташкил дод. Чанд метри мураббаи фарш нопӯшонда монд? Ва дар ин ҷо низ чунин намуди ҳаллро пеш мегирем, яъне ки чун машқи гузашта 24 мешавад тақсими 3 ва зарби 7.
یعنی که ما اگر چنین باشد ما وقت یکم تقسیم رو اجرا میکنیم دوم ضرب رو و اگر تقسیم کنیم 8 ضرب 7 این میشود 56 56 با ما نیست یعنی که 56 چیکار کنیم بود мінуси 24 کنیم و این میشود 32 چون که ما چیکار کردیم 56 این همش رو یافتیم و اگر 32 باشد اگر این همون سه حصه مثبت عمومی فرش میشود که ما پوشوندیم و جواب 32 رو انتخاب میکنیم مشق 196 در اینجا باشد اگر масаи зарфи холӣ 0.7 килограмм аст. Массаи ҳамин зарфи бо шир пур карда шуда 3,5 килограмм мебошад. Массаи шир чанд килограмм аст? Яъне ки массаи зарфи холӣ 0.7 бошад, агар массаи зарфи бо шир пур карда шуда 3,5 килограмм шуд, бояд мо чикор кунем? Тарк кунем танҳо 3,5 тарҳи 0.7 ва ин мешавад 2,8. 2,8 ҷавоби Д. Мегузарем ба машқи 197. аз бастаи сими дар рӯзи 60 метр ду маротиба 9 дараҷаи 9,75 мебахшад метри ва 3 маротиба 10,6 метри буриданд. Дар баста чанд метр сим боқӣ монд? Яъне ки 2 маротиба 9,75 метри буриданд. Агар мо 2-ро ба 9,75 зарб кунем, ин чанд мешавад? 19,5 ва бо 3 маротиба 10,6. 0 зарб мезанем ба 10,6. ин чанд мешавад? Ин мешавад 31,8. Хуб, ҳамагӣ мо чанд қадар буридем? Яъне ки мо бояд чикор кунем? 19,5 ҷамъи 31,8. ин мешавад 51,3. хел ва агар 60 накунем минуси 51,3 кунем, ин мешавад 8,7. ин ҷавоби С ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 198. дар як зарф 4,2 литр ва дар зарфи дигар 3 маротиба камтар бензин ҳаст. Дар ду зарф ҳамагӣ чанд литр бензин ҳаст? Яъне ки 2 маротиба, мебахшед 3 маротиба камтар, яъне ки 4,2 тақсими 3 мешавад. Агар мо ин тақсим кунем, агар 1,4 мешавад. Туре. Так, ва ҳамагӣ 4,2 ҷамъи мешавад 1,4 мешавад 5,6. ҷавоби А ро интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба машқи 199. гуфта шудааст ки адади 2 чанд фоизи адади 8 аст. агар донем ки адади 2 чанд фоизи адади 8 аст, адади 8 агар 100% бошад, агара масалан мегирем адади 8 100% ва адади 2 чанд фоиз аст? X фоиз мешавад, яъне ки бо пропорсия ҳал мекунем. 2 зарби 100% тақсими чанд? Тақсими 8. яъне ки дар инҷо 4 мемонад, мешавад 25%. хел ҷавоби 25 ро дар Д интихоб мекунем. ва дар машқи 200 бошад, агар адади 4 чанд фоизи адади 80 аст? яъне ки боз бо чунин тарз ҳал мекунем. яъне метавонем ки 4 тақсими 80 зарби 100 шавад. ихтисор мекунем. Дар инҷо мемонад 2 20, яъне ки 100 тақсими 20 мешавад 5%. ҷавоби С ро интихоб мекунем ва мегузарем ба машқи 201. дар инҷо бошад, агар чунин тарзи ҳалро истифода мебарем, зарби 100% ва ин мешавад 2,5%. ҷавоби С ро интихоб мекунем. вақте ки 55% майдонро кишт кардам, барои кишт боз 144 гектар боқӣ монд. Масоати ҳамаи майдон чанд гектар аст? хуб, мо 55% чикор кардем? Кишт кардем. Кишт шуд.
кишт шуд. Боқӣ монд чанд боқӣ монд? 100% ин ҳамаи замин бошад. 100% минуси 55% ин мешавад 45%. Ва агар гӯем ки 45% ин 144 гектар мебошад, пас 144 мешавад тақсими 45 зарби 100. Бо калькулятор ҳисоб мекунем. Ва ин мешавад 320. 320-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 203. Яъне ки гуфтааст аз вақте ки хонандааш 65% саҳифаҳои китобро хонд, барои хондан боз 140 саҳифа боқӣ монд. Китоб аз чанд саҳифа иборат аст? Яъне ки 65%-ро хонда шуд. Яъне ки 100 минуси бошад 100% минуси 65% ин мешавад чанд? 35%. Яъне ки ин ҳаст 140 саҳифа ва 140 мешавад тақсими 35 зарби 100. Ин мешавад 400. Яъне ки 400 китоб аз 400 саҳифа иборат аст. Вақте ки қатора 34% ҳамаи роҳро тай кард, боз 957 километр роҳ боқӣ монд. Дарозии ҳамаи роҳ чанд километр аст? Хуб, боз чунина 100% минуси 34% ин мешавад 66% ва 140 тақсими 34 мешавад. Бале, так 140 мешавад тақсими 66. На. Хуб, 140 аз дарси гузашта буд. Мо дорем 66%. Хуб, мешавад 957 тақсими 66 зарби 100. Ва ин мешавад 1450. Зарб кунем агарам. Биро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 205 ва дар ин ҷо дода шудааст. Вақте ки 75% оби зарфро рехтам, дар он ҳамагӣ 10 литр об боқӣ монд. Пеш аз ин дар зарф чанд литр об буд? Боз чунин, яъне ки 100% минуси 75 ин мешавад 25 ва ин ҳаст 10 литр. Хуб, 10 мешавад тақсими 25 зарби 100. ин мешавад 40. 40-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 206. Яъне ки пас аз 15% арзоншавӣ, арзиши 1 метр маттои атлас 102 сомон шуд. То поёнравии нарх 1 метри маттои атлас чанд сомонӣ буд? Яъне ки пас аз 15% арзоншавӣ, нарх 102 сомонӣ шуд. Яъне 102 сомонӣ ин ҳаст баробари 85%. Хуб. Ва 102 мешавад тақсими 85 зарби 100. Ва ин мешавад 120. 120-ро интихоб мекунем. 207. Пас аз 15% қимат шудани нархи принтер 575 сомонӣ шуд. То қиматшавии нархи он чанд сомонӣ буд? Мешавад ба мо 575 ва бояд дар ин ҷо ябем ки чанд сомониро ташкил мекунад. Яъне ки ин ҳаст 115% мешавад нархаш. Бояд тақсим кунем ба 115 ва зарб кунем ба 100. ин мешавад 500. Хуб, мегузарем ба машқи 208. Аз 28 нафар хонандаи синф 21 нафар бо варзиш машғул.
аст. Чанд фоизи хонандагони синф варишгаранд? Агар 21 нафар боша дар тақсими 28 зарб мешавад ба 100%. Мебинем ки чанд фоизи онҳо чиянд? Варзишгар ҳастанд. ҷавоби С-ро интихоб мекунем. То арзоншавӣ нархи хома 75 дирам ва пас арзоншавӣ 51 дирам шуд. Нархи он чанд фоиз арзон шуд? Савол ба шумо: хома чӣ аст? Дар комментария нависед, ман медонам чӣ аст. Хоб, 75 дирам ва пас арзоншавӣ 51 дирам шуд. Мо дорем бо ҳамроҳи шумо 75 минуси 51 мешавад 24. Хоб, ва 24 тақсими 75 зарби 100% мешавад. Ин мешавад 32%. Яъне ки 32% арзон шуд. Хоб, ва мегузарем ба машқи 210. Дар 2 сабад 186 дона себ буд. Вақте ки 3 дона себро аз сабади якум гирифта ба сабади дуюм монданд, миқдори себҳои ҳар ду сабад баробар шуд. Дар оғоз дар сабади якум чанд себ буд? Пас аз баробар шудани ҳар сабад, яъне ки аввал чӣ? Дар ду сабад 186 дона себ буд. Агар 186-ро тақсими ду кунем, ин мешавад 93. Яъне ки дар ду сабад дар охир 93 себӣ мемонад. Аз сабади якум 3 себро гирифтанд, пас дар аввал дар сабади якум шуд. Агар мешавад 93 ҷамъи 3. Ин аст 96, яъне мешавад 96.